дар партави дастури ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти навгилеми шаҳри Исфара бунёдкориҳо беш аз пеш тақвият меёбад ва дар амалишавии силсилаи иқдомоти бунёдкорона сокинони деҳот ва соҳибкорони ватанӣ саҳмгузорӣ менамоянд. соҳибкорони эҳсонкору мардуми ободгари деҳа ба ғамхориҳои рӯзафзуни роҳбарияти давлату ҳукумат бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ корҳои созандагию ободониро дар муассисаҳои маорифу тандурустӣ ва ҳам таъмиру ободонии роҳҳо аҳлонаю дастҷамъона вусъат мебахшанд. сокинони ҷамоати деҳоти навгилем бо шукрона аз фазои орому осудаи кишвар бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ ба истиқболи ҷашни бузурги миллии 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон омода мегиранд. баҳри сазовор истиқбол гирифтани ин санаи муҳими таърихӣ, бунёд, навсозӣ ва таъмири зиёда аз 100 иншооти таъиноти гуногун ва нақша гирифта шуда то ба имрӯз зиёда аз 70 таи иншоот мавриди истифода қарор дода шудааст. ташаббусу иқдомоти созандаи мардуми деҳа, саҳмгузории соҳибкорони саховатпеша ва саъю кӯшишу саҳми сокинони ободкори деҳа дар ҳалли муҳимтарин мушкилоти иҷтимоӣ ва ободонии маҳаллии зист шоистаи таҳсин аст. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни таърихӣ дар деҳаи навгилем таъмиру азнавсозӣ ва мунфарш кардани зиёда аз 54 километр роҳҳои дохилӣ анҷом ёфта, соли равон мунфаршкунӣ беш аз 15 километр роҳҳо дар назар аст. бояд тазаккур дод ки алҳол дар ҳудуди ҷамоат 7 муассисаи таълимӣ, 2 маркази саломатӣ, 6 бунгоҳи тиббӣ ва коргоҳҳои истеҳсолӣву дӯзандагӣ фаъолият доранд. استقلالیت والاترین و پرارزشترین دستاورد دولت و ملت تاجدار تاجیک است. این نعمت بزرگ برابر به دست آوردن نور و ضیا، مهر و وفا، آبادی و آزادی، همفکری و همزیستی و آسایشتگی را به مردم تاجیک و تاجیکستان عزیز آورد. خوشبختانه دوام سالهای صاحب استقلالی جماعت نوگلیم به طور نظررس رشد نموده آباد و زیبا می‌گردد. همه این به شرافت استقلالیت دولتی و فضای صلح و آرامش کشور است. ҳамаи гуфтаҳои боло далели равшани он аст ки мардуми деҳоти навгилем бо истиқлолияти давлатӣ ва соҳибихтиёрии миллии худ ифтихор дошта, азмашон дар самти таҳким бахшидани иқтидори мамлакат, рушду тараққӣ ва зебову ороста гардонидани диёр устувор аст. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Исфара, ахбор.